سخن گویم به حسرت من از دنیای مکتب. به یاد آرم همانا نوازش های مکتب که عشق اولینم زی دوری مکتبی بود. چرا مکتب تمام شد که یارم بینشان شد. мекушо ман дари синфа дар дурун пурӣ ҳам синфай ҳамара ҷамъкардагӣ дар пеш моро бари синфай насиҳатмон мекунанд хайр мегам бача ку имрӯз вақти он расид мешем мо аз ҳам ҷудо бахшиш мепурсум ҳам синфу ҳам духтару ҳам писар дар мобайни қасол хафа карда бошум магар алвидо ишқи мактаб хайр ишқи мактабим дар ёдум то қамемон наон рӯзҳои нав расид намехом ҷудо шудан зангула натесадо охи ганда пушаймонум ки карда будум хато нахуд ки занги охир бар корум боша ҷазо зангула битесадо хайр мактабам алвидо. хайр мактаб мерем мо алвидо назан занги охир накун моро ҷудо. хайр мактаб мерем мо алвидо назан занги охир накун моро ҷудо. ҳамон рӯзе ки афсӯс садо дод занги охир ҳама ёрон гиристанд аз ин оҳанги охир. яке аз ёр ҷудо шуд яке аз дӯсти ҷонӣ чӣ мешуд боз биёяд ҳамон даври ҷавонӣ. накун моро ҷудо назан зангуларо мегирям бо алам алвидо мактабам. накун моро ҷудо назан зангуларо мегирам бо алам алвидо мактабам. қатъи ҳама ҳам сифу шиштаги дар бисетка ёдовари ай мактаб мемона ҳами винетка мебинум ҳама ғамгин шуд алам дар дилим ҷой шуд ишқи аввалинам бошад бо гиря оғӯшим шуд. хай муаллимаи забон хай муаллимаи русӣ хай муаллимаи меҳнату тарбияи ҷисмонӣ хай дига муаллимаҳо ки додан илму адаба ман фахр мекунам ки будум ман талабаи мактабам. хайр мактаб мерем мо алвидо назан занги охир накун моро ҷудо. хайр мактаб мерем мо алвидо назан занги охир накун моро ҷудо. аё мактаб пайроҳаи зиндагиро ба ман омӯхте аммо аз ишқу муҳаббат аз ёру рафиқам дур месозӣ. илтимос мазан зангулаи зебо мазан ашки чашм ҷорӣ макун мазан зангулаи зебо. накун моро ҷудо назан зангула